ро вохӯрдан мумкин аст ки дар бисёр ҳолатҳо бо либоси бегона ва он ҳам нимбараҳна ҳунарнамоӣ мекунанд. Бештари ин гуна афрод рӯзторӯз кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ки бо кӯтоҳтар кардани пештоманҳо ва шаффофтару нимбараҳна намудани либосҳо суруд хонанду сафи ҳаводоронашонро зиёд созанд. Сарояндаҳои мо чаро либоси миллиро не балки нимбараҳнаи хориҷиро ба бар мекунанд? Магар эстрадаи тоҷик ё ҳунари як ҳунармандро бо либоси нимбараҳна ва аврупоӣ муаррифӣ мекунем? Ин магар устухоне дар гулӯи фарҳанг нест? либоси миллӣ маънои ӯро надорад ки мо либоси миллиро ҷил хочхеле буфурамонад духта пӯшидан гирем вай нимбараҳна бошад ё ки атлас мегиранд як хел шимо медӯзанд ки вай набояд ин хел бошад. либоси миллӣ муаррифгари миллат бошад. имрӯз сарояндагон дар интихоби либос озоданд ва касе монеи чӣ гуна либос пӯшидани онҳо намегардад, вале либоспӯшии сарояндаҳои ҷавони мо ба ҳадде расидааст ки умуман инъикосгари фарҳанги мо тоҷикон нест. Магар мешавад ки як миллати дорои арзишҳои зиёди фарҳангиро бо чунин либосҳо ва он ҳам нимбараҳна муаррифӣ кард? Албатта ки не, ин хиёнат ба арзишҳои фарҳангӣ мебошад. Ин гуна нафарони хор ба пои фарҳанг садҳоянд на як. Яке инро аз дарк накардани фарҳангу санъат, дигаре аз кӯча омадани онҳо медонанд. ана имрӯз ҳамин тақлиди ҷавонони мо ба бегонапарастӣ рӯ наовардан аз фарҳанги миллӣ, ин аз як ҷиҳат бесаводӣ аст, надонистани урфу одат таърих аст. вақте ки таъриха намедонӣ, вақте фарҳанга намедонӣ, вақте як маданият надорӣ, вақте ҳисси ватандӯстӣ нисбати ҳамин миллату давлат надорӣ, баъд рӯ меорӣ ба фарҳанги бегона. ин тудаи ба ном сарояндаҳо тарғибкунандаи фарҳанги ғайранд. онҳо либосҳои амрикоӣ ва аврупоиро мебинанду либосҳои миллии моро ки ҷузе аз арзишҳои фарҳангии мост дида наметавонанд, зеро барои онҳо муҳим санъату ҳунар ва арзишҳои фарҳангӣ нест, танҳо фаҳшхонию худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур кардан аст ва бо чунин либосҳои нимбараҳна фарҳанги ғайрро тарғиб менамоянд. ин гурӯҳ ба арзишҳои фарҳангии мо латма мезананд. онҳо ҷавондухтаронро аз пӯшидани либосҳои миллиямон дур сохта бегонапарастиро талқин мекунанд. баъзе аз коршиносон бар он назаранд ки сарояндагон аз озодӣ сӯистифода намуда ба пӯшидани либосҳои нимбараҳна ва бегона рӯ меоранд. чунин сарояндаҳои кӯчагӣ манфиати шахсиро аз манфиати миллӣ боло гузошта танҳо дар фикри таблиғи худ бо роҳи рекламаҳои сиёҳ мебошанд ва бо ин роҳ сафи худро аз ҳисоби қишри ҷавон зиёд менамоянд, аммо бехабар аз он ки фарҳанги ғайрро болои мардуми мо таблиғ доранд. раванди ҷаҳонишавӣ ба фарҳанги миллатҳо хатарҳои зиёде меорад. ҳуҷумҳои фарҳангии ҷаҳонишавӣ боиси косташавӣ ё беқадршавии фарҳангҳои миллӣ мегардад. сурудҳои фаҳш ва либоси нимбараҳна ҳам моли ҷаҳонишавист ки ба аслу асолати фарҳангии мо иртиботе надорад. барои зан, модар ва бонуи тоҷик дар кадом соҳае фаъолият накунад, шарму ҳаё ва иффати поки инсонӣ зарур аст. агар дар қонунҳои амалкунанда ин чиз пешбинӣ нагардад, на вазорати фарҳанг ва на дигар идораву муассисаҳо наметавонанд пеши роҳи чунин фарҳангсӯзонро гиранд. ин гуна сарояндаҳо либоспӯшии ғарбиёнаро миёни духтарони дигар таблиғ намуда ба ин васила ба фарҳанги миллии мо хизмати хирсона мекунанд. имрӯзҳо ҳарчи бештар пеши роҳи чунин сарояндаҳои фарҳангсӯзро гирифтан лозим аст, зеро ин гурӯҳ барои манфиати худ фарҳанги моро зери по мекунанду рӯ ба бегонагон меоранд. аз ин рӯ барои пеши роҳи чунин тарғибгарони либосҳои ғайрро гирифтан, онҳое ки бо либоси миллӣ намоҳанги худро ба навор намегиранд, ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шаванд ва вазорати фарҳанг дар ҳамкорӣ бо вазорати адлия ва дигар ниҳодҳо ҳарчи бештар заминаҳои қонуниро барои ба ҷавобгарӣ кашидани чунин сарояндаҳо омода созад. инчунин сарояндагони мазкур аз ҳуқуқи гирифтани шаҳодатнома яъне патент ба муддати муайян маҳрум кардаву иштирокашон дар маъракаҳо манъ карда шавад. албинаи абдусаттор барои барномаи иттилоотии ахбор.